дар Хуҷанд, маркази вилояти Суғд, садҳо донишҷӯ дар канори муҷассамаи Истиқлол барномаи нави ҳунариро тамрин мекунанд. ин барнома қарор аст рӯзи 14 сентябр дар ҳузури президенти Тоҷикистон ва мақомоту фаъолони ин устон намоиш дода шавад. дар арафаи таҷлили 25-умин солгарди истиқлоли кишвар ва сафари раҳбари Тоҷикистон ба вилояти Суғд, садҳо коргар шабонарӯзӣ бо анҷоми сохтмони иншооти ҷашнӣ машғуланд. бунёди муҷассамаи 25-солаги истиқлоли Тоҷикистон дар Хуҷанд 4 моҳ пеш шурӯъ шуд. муҷассама дар чорроҳаи нақлиётии хиёбони ба номи Раҳмоннабиеви Хуҷанд бунёд шудааст. кохи ансамбли рақси Чаманоро дуввум иншооти ҷашнӣ ва як бинои 3 табақа аст, ки дар паси муҷассамаи рӯдакӣ дар паҳлӯи ҳукумати вилоятӣ бунёд шудааст. мақомоти Суғд мегӯянд ба истиқболи ҷашни 25-солагии истиқлоли Тоҷикистон на камтар аз 100 иншооти ҷашнӣ ифтитоҳ мешавад. онҳо мегӯянд дар 6 моҳи аввали соли равон 53 корхонаи коргоҳи нави ҷашнӣ бо беш аз 1700 ҷойи нави корӣ таъсис дода шуд. вале саҳми иншооти ҷашнӣ барои коҳиши мушкилоти бекории сокинон чандон муҳим ба чашм намерасад. беш аз 200 000 сокини вилояти Суғд дар муҳоҷирати корӣ дар Русия ба сар мебаранд. Абдураҳмон Қодирӣ дар як суханронии қаблияш бо ёдоварӣ аз карони Наврӯзии Хуҷанд гуфт, ин гуна маъракаҳои боҳашамат ягонагиву дӯстии мардум ва тарғиби арзишҳои миллии мардумро нишон медиҳад. бинобар ин ҷашни истиқлол низ дар Хуҷанд на камтар аз ҷашни Наврӯз мутантан ва боҳашамат ҷашн гирифта мешавад.